салому алайкум, подписчикони азиз. Тасмим гирифтем ки як сар моли карпата дар навор бигзорем, то ки мухлисо бибинанд, подписчикони тамошо кунанд, ҳаловат баранд. Беҳтарин мол светиш бур, дар хурданаш кафолат дода мешавад. Ай ҳисоби канали мо ғаназин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 кунҷа молад, аҳли да аҳлай, ина қафои мол, чӯчакҳои сафеди дурози хушрам дорад. фигураи хушрӯ дорад мол, сари хушрӯам дорад, пешониш сафед. ина бародарони азиз, ай пеши молам бинед. сар гардани хуб дорад мол, пой дарози хушрӯ дорад. нофшам ҳаст. ина нофи мол. ҳамин молое ки ноф доранд, ё аввалаш худо зот доранд, хеле молои безоти маҳаллӣ нестанд. ина масъалаи аҳлишам ози нишон метиҳем. ина масъалаи аҳлиш. чӯчакҳои ёшаи мол, қадш баланда, ина ки ёшаи мол. барои ки инам чӯчаи бори каки хушрӯ дорад, ҳамин чӯчаи бори дар ҳисоби ёшӣ мол мешавад. ай шохошам маълума, ина ёшиш. шохакҳои калтаҳак дорад. як борига бо ай қафои мол мерем, тамошо кунем. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мол қимат намегем. 13300 сомонӣ. муомилаи хуб дорад. дастафкарам дорад. дастафкаш вобаста бар ҷои харидора ки масалан дури бад бошад, ягон чи хай муомила менам. муомила дорад хулоса. нашуд дастафкашам. морам ҳаракат менем ки ҳамин подписчикои мо ки харидорӣ карданд, ай мо розӣ бошанд. мол хурдан, саломатиш ҳамаш кафолат дода мешавад, бародарои азиз. бародарони азиз, номерои телефони мо 917 38 98 78. дар ин номеро ватсапам ҳаст, иморам ҳаст. метавонед ки занг бизанед, бипурсед нашуд нархи мол, муомилаш. метавонед бо ай сар навор мепартом, мебинед хурдани мола, ҳама шароитоша буфоратоби касоне ки наздик бошанд ба мо, метавонанд ки хонада биёянд бибинанд, ай пеш бибинанд мола, биқапанд мола аҳлиша, бибинанд саломатиша, ҳамаша бибинанд, баъд харидорӣ кунанд. то наворҳои оянда худоҳофизӣ мекунем. фақат лайк, подписатсияра фаромӯш накунед, бародарони азиз. худо нигаҳбон то наворҳои дигар.